Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. Шунавандаҳои азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо хониши бадеӣ аз рӯи достонҳои Гаршоспномаи Асадии Тӯсӣ дар қироати ҳунарпеша Шоҳмурод Аюбов. Гуфтори ҳаштум. Рафтани Меҳроҷ бо Гаршосп. Яке моҳ аз ин пас ба шодиву ком бибуданд, ки аз май наёсуд ҷом. Чу май гӯй биафканду чавгон гирифт, ба аспи сияҳ боз майдон гирифт. Бидиданд маҳ бар рухи паҳлавон, ваз он ҷой дилшоду равшан равон. Ба кӯҳи даҳу баргирифтанд роҳ, чу кӯҳе баландиш бар чархи моҳ. Ки гӯянд одам чу фармон биҳишт, бар он кӯҳи бурз уфтод аз биҳишт. Нишони кафи пояш он ҷо тамом, бидиданд ҳар пай чу 70 гом. Зи ҳарч испарағм асту гул гунагун, бар он кӯҳ буд 100 ҳазорон фузун. Зи шамшоду аз савсану ёсуман, зи насрину аз сумбулу настаран. Ҳам аз хайриву говчашму сиришк, бишуста рухи ҳар як абр аз сиришк. Ҳама кӯҳ чун тахти гавҳарфурӯш, зизи самбару лолаву пилхӯш. Ҳазорон гули навдамида зи санг, зи садбарг дурӯю аз 7 ранг. Чу наргиз, чи наварғавон, чи хел, чи шибу чи нилуфару шамбалид. Бунафша саровард зи мушк бӯй, шуда ёсуман анҷуман гирди ҷӯй. Рада дар рада зон гули лаългун, ки хони арӯсаш ба парда дарун. Гули зард ҳоли ҷаҳон дид ҷуфт, бирафту ба беди биё нуҳуфт. Ба дастон чакова шикофа шикоф, сароён зи гул сориву занд воф. Ба як сӯ яке обдон чун гулоб, шиновар шуда моғ бар рӯи об. Чу зангӣ ки бистар зи ҷавшан кунад, чу ҳинду ки оина равшан кунад. Буд аз ҳар сӯ мевадорон дигар, бунаш бар замину сӯи чарх сар. Ки дар сояи шохи ҳар мевадор, нишастӣ ба ҳам мард беш аз 1000. Ҳамон ҷо яке саҳмгин ҷоҳ буд, ки жарфиш 100 шоҳраҳ роҳ буд. Ҳар он чиз кандохтанданди дарӯй, вагар аз гаронӣ буди санги рӯй. Сабук зу ҳамон чиз боз омадӣ, чу тир аз бунаш бар фароз омадӣ. Барафрохтӣ бар сар андар замон, надидааст кас як шигифтӣ чунон. Басе кони ёқут диданд низ, зи буллуру алмосу ҳар гуна чиз. Басе чашма оби равон ҷой ҷой, ба ҳар гӯша мурғону дастон сарой. Зи кофуру аз уду бемар дарахт, ҳам аз зар гиё руста бар санги сахт. Зи говони анбар ба ҳар сӯ рама, ваз оҳу рама нофаафкан ҳама. Дидани Гаршосп бараҳманро. Бар он кӯҳ бараҳман яке пирмард, бароварда ваз гардиши рӯз гард. Гулаш гашта гил сарви зиррин куноғ, чу парри ҳавосил шуда парри зоғ. Шуда тири боло камонвар куж, камони ду абрӯ шуда сими туж. Бараҳна сару пову пӯшида тан, зи баргу дарахту гиё пераҳан. Аз ӯ паҳлавон ҷуст роҳи сухун, ки аз ростдил кӯш пишти куҳун. Аз ин гуна он кӯҳ хуррам зи чист? Бар ӯ бар нишони кафи пои кист? Парастанда пир офарин баргирифт, чунин гуфт ки дар бас аст аз шигифт. Ҳам аз гунагун гавҳари обдор, ҳам аз уду кофуру ҳам мевадор. Аз он Он ки эдун хушу хуррам аст, ки бо фарри фаррух пайи одам аст. Нишони пай аст он ки дар пеши туст, ки 70 гом аст ҳар пай дуруст. Аз эдар ба дарё 2 мил аст рост, шуди зу ба 3 гом ҳар гаҳ ки хост. Зи дарё дарун ҳар шабе абри баланд, барояд ғиреванда чун дардманд. Ба оби мижа ҳар паяш бешу кам, бишӯяд наборад дигар ҷой нам. Зимину чу одам бар ин кӯҳ фитод, ҳаме буд бо дарду бо сард бод. Зи дил дуди ғам рафта бар офтоб, ду дида чу дарё чу рух ҷӯи об. Ба 100 сол гирён буд аз рӯзгор, ҳаме хост омӯрзиш аз кирдигор. Чунин то ба мужда биомад суруш, ба коми дилат ёфти кам хуруш. Зи дида бадон хӯрами низ нам, биборид чандон ки ҳангоми ғам. Аз он оби ғам каз мижа рух бишуст, ҳама кӯҳ хасу хору ҳам заҳр рӯст. Аз он оби шодӣ каш аз рух давид, ҳама сабзаву дорувӣ гул дамид. Ғамимон ҷуфташ тиҳӣ зу канор, бари ҷидда наздики дарё канор. Ҳаме моҳӣ овард аз қаъри об, бипухти миёни ҳаво зофтоб. Хуру хонаш аз моҳи бирён будӣ, бар одам шабу рӯз гирён будӣ. Ваз андӯҳ одам аз эдар ба дард, шабу рӯз гиряндаву рӯй зард. Чу гоҳи ситоиш ситодӣ ба пой, сараш ба осмон баррасидӣ ба ҷой. Ҳама аз вай фаришта шунидӣ хурӯшт, ҳамӯ ёфти роҳи эшон ба гӯш. Фиристод пас кирдигор аз биҳишт, ба дасти суруши хуҷиста сиришт. Зи ёқути як пораи лаъл фом, дурафшон яке хона обод ном. Маронро миёни ҷаҳон ҷой кард, парастишгаҳе зудилорой кард. Бифармуд то одам он ҷо шитофт, чу шуд назди ӯ ҷуфтро боз ёфт. Бадон гаҳ ки бигрифт тӯфон ҷаҳон, шуд он хона сӯи гаразмон ниҳон. Ҳамон ҷойгаҳ сохт хоҳад худой, яке хона каз вай бувад дин ба пой. Ба фарри пасинтар зи пайғамбарон, басе хубӣ афзуд хоҳад бадон. Чу рух зу битобӣ шавад дин табоҳ, чу сангаш бибӯсӣ бирезад гуноҳ. Чу шуд соли одам тамоми 1000, шуд аз гетӣ карда зи кирдигор. Варо шиз пӯшид дар хок тан, суруш оваридаш зимину кафан. Нишонгоҳи гӯраш кунун эдар аст, яке баҳра аз вай ба дарё дар аст. Чу Нӯҳ омаду ёфт эдар даранг, кашиду устухонаш ба дижпухти ганг. Аз он ки кӯҳ аз гавҳару гил накӯст, ки бар вай нишони кафи пои ӯст. На кӯҳ аст аз ин бурзтар дар ҷаҳон, на ёқут дорад ҷуз ин ҷой кон. Ҳама аз ҳар куҷо дур хезад дигар, бадин марз бошад баҳоргиртар. Дигар раҳ сипаҳбад яли чирадаст, бипурсид кай пири яздонпараст. Шигифтӣ бадон рӯй сӯи шимол, чӣ гӯяд ҷаҳон дида дониш сигол. Бараҳман чунин гуфт кай пок рой, бадон рӯй кам ёби обод ҷой. 200 мил раҳ беша бошад фузун, дарахтони бароварда гунагун. Дар он бешаҳо мардуми бешумор, гиёҳ хӯрдашон ё бари мевадор. Чу мардум кушода кафи дасту рӯй, чу мешон нуфта ҳама тан ба мӯй. Яке баҳраҳо мӯи сар то миён, чу қиртос тан чеҳра чун зангиён. Зи бегона мардум бувадшон гурез, битозанду аз таг бе аз боди тез. Агарчанд дорандашон ҷуфти ноз, чу набванд баста гурезанд боз. Ҳамон ҷо зи кофуру уду ба қам, басе беша пайваста бинӣ ба ҳам. Ҷазире ҳамон ҷост назди кала, ки кишти баду дер ёбад хала. Ҳама пур дарахтону бибору барг, кӯҳу дашту бешаю пилу карг. Дар ӯ бекарон мардуми зурманд, ситамгораву хуниву пургазанд. Киро ёфтанд аз дигар мардумон, кашанд аз сараш коса ҳам дар замон. Чу соли арӯсии духтар кунанд, ба кобин ҳама косаи сар кунанд. Хӯриш ҳам бадин коса оранд пеш, тавонитар он кас кашон коса пеш. Миёни дарахтон ба рӯзи шикор, бигиранд бар пил роҳ ошкор. Нахустин зи пой андар оранд зуд, ваз он ҷо гурезанд пас ҳамчу дуд. Аз зеро ки пилони дигар ба кин, бар он бӯи кушта даванд аз камин. Ба хашк он замин зеру аз бар кунанд, дарахти фаровон зибун баркананд. Чу пилон аз он ҷой гарданд боз, шаванд он гурӯҳ дар шаби дерёз. Мар он пилро пора пора зинеш, кунанду бараш ҳар касе баҳри хеш. Надоранд худ киштиву чорпой, наварзанд ҷуз меваҳо ҷой ҷой. Зи пил аст ҳар гунашон хӯрданӣ, ҳам аз чарму ӯ ҳам чӣ густурданӣ. Киро мурд санге гарон дар шитоб, бибанданду зуд афканандаш дар об. Фиканда ҳама бешашон мил мил, сурӯҳҳои каргасту дандони пил. Ба Ҳиндустон доруи гунагун, аз он беша ҷое нахезад фузун. Дигар пурсиши Гаршосп аз Бараҳман. Дигар раҳш пурсид гурди далер, ки ай аз хирад бар ҳаво гашта чир. Бадин кӯҳ танҳо нишастат чарост? Чӣ чиз аст хӯрдат, чӣ пӯшиш гиёст? Баду гуфт пираш ки сол аст 60, ки то ман бадин кӯҳ дорам нишаст. Гиёй аст пӯшидану хӯрданам, сипоси касе нест баргарданам. Ҳама кори ман бо Худой асту бас, на аз ман касе ранҷа, не ман аз зи кас. Ва агар бекасам нестам бе Худой, ба танҳоӣ ӯ бас маро дилкушой. Хирад низ дорам ки чун дил нажанд, бимонам кунам дардам осон ба панд. Танумандро аз хӯриш чора нест, ваз ин бар тануманд беғора нест. Чу дидӣ ки гетӣ надорад баҳо, аз ӯ бас бувад хӯрду пӯшиш гиё. Чӣ бояд сӯи ҳар хӯриш тохтан, шикам гӯри ҳар ҷонвар сохтан. Равон парваредун ки тан парварӣ, ба парвои тан ранҷ то кай барӣ. Касе каш равон шуд ба дониш ҷавон, гараш тан бимирад намирад равон. Равон ҳаст зиндонии мустаманд, танӯро чу зиндон табоъе чу банд. Чунон аст парвардан аз ноз тан, ки девори зиндон қавӣ доштан. Чӣ бояд кашид ин ҳама ранҷ бок, ба чизе ки гавҳарш як мушт хок. Даме гарш набвад бимирад ба ҷой, ба пай гар наҷунбад биафтад зи пой. Ҳама аз як хӯи хеш гардад нажанд, ҳам аз неши як пашша гиранд газанд. Ба меҳр афканӣ бар тану ин ҷаҳон, ки бо ту на ин монд хоҳад на он. Ҷаҳон аз баду нек обистан аст, бурун дӯст аст, аз дарун душман аст. Чу боғест пурмева дораш чаман, ба гирдаш насими хушу нав суман. Ҳар он гаҳ ки шуд роми ӯ дил ба меҳр, дигарсон шавад яксараш ранги чеҳр. Дарахташ бало гардаду мева мор, насимаш самуму суман барги хор. Чӣ варзиш кат надҳад аз ранҷ бар, бимолад ба пай чун бигирад ба бар. Ба дурӣ зи хешонат орад навид, намояд тамаъ нишонад умед. Кунад кӯз пуштат рухи сурх зард, ҷавонид пирӣ дурустид дард. Пас он ки чунин бо ту бошад ба кин, ту ӯро чаро дӯст дорӣ чунин? Чӣ нозӣ ба дебову хаззу самур, ки хоҳад танадро хӯрад кирми мур? Басе чораҳо созиву доварӣ, бари ранҷ то ганҷ гирд оварӣ. Саранҷом бинӣ шуда бод ранҷ, ба ту ранҷ монад ба бадхоҳ ганҷ. Гарат нек бояд ба ҳар ду сарой, сӯи кирдгори ҷаҳонбон гарой. Сипаҳдор гуфт: аз ниҳон вошкор гуво чист бар ҳастии кирдгор? Нишонаш чӣ сону сутуданш чун? Чӣ донӣ сӯи яккияш раҳнамун? Ҳар он чиз кад дил ба ду раҳбар аст, ба чизе шиносӣ каз ӯ бартар аст. Худой аз хирад бартар асту равон, ба чӣ чиз донистан ӯро тавон? Бараҳман чунин гуфт каз рои пок, ҳама чиз аз чарх то тира хок. Ба ҳастии Яздон саросар гувост, гувоёни хомӯшӣ гӯянда рост. Замин ва осмон ва ин ҳама ахтарон, ҳамин дар дамам омехта гавҳарон. Пас инҳо ки ҳам зеру гоҳ аз баранд, бигарданду ҳар соате дигаранд. Гаҳе навбаҳор ояду гоҳ тир, ҷавон аст гетӣ гаҳе гоҳ пир. Замон то замон чарх ро кори ту, шабу рӯз ҳамвора бар роҳи ӯ. Ҳамон марг бо зиндагонӣ ба ҳам, баду нек бо шодмониву ғам. Аз ин нест гетӣ тиҳи як замон, ба гардиш даранд ин ҳама бегумон. Зи гардиш шавад кирдаки ошкор, нишон аст пас карда бар кирдигор. Аз оромишу ҷунбиши банд чиз, ҳамон ҳарду чиз офаридааст низ. Пас он чи набуд пеш аз ин аз нахуст, чунон дон ки ҳаст офарида дуруст. Чу ҳастиш диҳӣ яке дону бас, дуи дур дору думашнав зи кас. Яке подшоҳу бар ӯ подшоҳ, нашояд бадун ҳардуро фармонраво. Ки ночор он чира бошад гар ин, кунад саркашӣ ин ба он ва он бар ин. Чу бошанд ин ҳар дувон нотавон, тавоно яке беҳтар аз ҳар дувон. Ду ёр аст бошанд ё бешу кам, дуи ҳар дуро боз дорад зи ҳам. Пас он гаҳ каз он зин ҷудоӣ бувад, чунин на нишони худоӣ бувад. Мар ӯро надонӣ магар ҳам бадӯй, ки роҳат намояд ба ҳар ҷустуҷӯй. Дигар пурсиши Гаршосп аз сиришти ҷаҳон. Бипурсид бозаш ҳунарманд мард, ки Яздон ҷаҳонро сиришк аз чӣ кард? Баҳона чӣ афтод то карда шуд, сипеҳру ситора бароварда шуд? Чунин гуфт: ин он шиносад дуруст, ки гетӣ ҳамӯ офарид аз нахуст. Валек аз падар ёд дорам сухун, ки гуфт ин ҷаҳон гавҳаре буд зибун. Ки Яздон чунон гавҳари ноб кард, гудозишаш аз тафу ҷӯшоб кард. Зи ҷӯшу тафаш боду оташ фарошт, зи аксаш ки барзад ситора нигошт. Зи мавҷаш ҳама кӯҳҳо карду ғор, замин аз кафу чархҳо аз бухор. Зи доно дигар сон шунидам дуруст, ки Яздон хирад офарид аз нахуст. Хирад нуқта фармонш паргор кард, ваз ӯ гавҳари ҷон падидор кард. Пас аз ҷон ҳаёлову ин гавҳаранд, пас аз гавҳарон чарху ин ахтаранд. Аз оғоз буд ҷунбише кофарид, ки аз зери он гармӣ омад падид. Чу он ҷунбиш ором ро ёр шуд, аз ором сардӣ падидор шуд. Куҷо ҷунбиш онҷост гармӣ нуҳуфт, чу ором ро боз сардист ҷуфт. Зи гармӣ дари хушкӣ андар кушод, зи сардӣ ки бархост таррӣ бизод. Замон то замон хушкӣ он гоҳ без, замон то замон хушкӣ он гоҳ боз, ҳаме тохт таррӣ зи сардӣ фароз. Чу сардӣ сӯи хушкӣ оҳанг кард, замин омад инак ки хушк аст у сард. Дамид оташаш хушкиву тафу тоб, зи тарриву сардӣ падид омад об. Ҳам аз баҳри таррӣ ки сар барфарохт, ҳаво гашту ҳам ҷуфти гармӣ бисохт. Чу ин чор гавҳар ба соз омаданд, дигар раҳ ба ҷунбиш фароз омаданд. Сабук ҳарчи зӯ буд ҳам шуд бухор, баландӣ гирифт аз бари ҳар чаҳор. Чу шуд ҳафт бор он бухор аз забар, шуд ин ҳафт чарх аз бари якдигар. Пас оташ зи нав ҷунбиш ангехт боз, ваз ӯ ҳафт раҳ шуд бухор аз фароз. Аз он ҳар бухор ахтари тобнок, барафрӯхт аз чарх яздони пок. Зи кайвон гирифт инчунин то ба мо, ба ҳар чарх дар ахтаре ҷойгоҳ. Аз он пас дигар беканор шуд бухор, ситора барафрӯхт чандин ҳазор. Ман ин гавҳаронро чу ҷунбиш фитод, зи ту паҳлӯи чарх бархост бод. Аз он бод гардун бигаштан гирифт, ситора ба ӯ раҳ наваштан гирифт. Сипеҳру ситора ба рафтор хост, яке сӯи чапу дигар сӯи рост. Чу ин чор гавҳар шуд омехта, зи ҳафту даҳу ду даровехта. Нахуст аз замин маъдане хост пок, барафрӯхт пас рустанӣ сар зи хок. Пас аз рустанӣ гунагун ҷонвар, падид омад омехт бо хобу хвар. Пас ин мардум омад ки аз ҳар чӣ буд, шудаш баҳраву бар ҳама барфузуд. Ба ду хатти паргор пайваста шуд, дари офариниш ҳама баста шуд. Нахустин хирад буду мардум пасин, агар роҳи яздонт бояд басин. Валек аз дигар раҳшиносони ҳинд, шунидам ҳам аз файласуфони синд, ки дигар ҷаҳон аст аз мо ниҳон, ки доно ҳаме хонадаш он ҷаҳон. Ҷаҳоне фурӯзандаву тобнок, ки ҷои фариштасту ҷонҳои пок. Зи ҷон ваз фаришта дар ӯ ҳар ки ҳаст, ҳама дар намозанду яздонпараст. Ду то баҳрае зӯву баҳре ба пой, дигар баҳра дар сажда пеши худой. Гурӯҳе равонҳо пас он гаҳ зи роҳ, бигаштанду девон шуданд аз гуноҳ. Аз андоза бар пой бигзоштанд, зи яздон ба ҳам рӯй баргаштанд. Ситамкорагон вон чӣ буд беситам, баромехт зин ҳарду баҳре ба ҳам. Чӣ бурданд аз пойгаҳ пои хеш, нугун уфтодан аз ҷои хеш. Зи дониш бимонданду аз бандагӣ, ба марге расиданд аз зиндагӣ. Пас он гаҳ ҷаҳондовари додгар, дар эшон сиришт он ҷаҳони дигар. Чу боист бар ҳар гӯҳар бор кард, ҷаҳоне чунин нав падидор кард. Аз оғоз кин чор гавҳар намуд, миёншон яке ҷунбиш ангехт зуд. Дугуна аст ҷунбиш зибун кажру рост, ҳамон доира низ аз нуқта хост. Чу гардида шуд доира осмон, замин монд чун нуқта андар миён. Зи ҷунбиш чу гардун ба рафтор гашт, зи гармии оташ падидор гашт. Дигар бора нав гармие барфузуд, ҳаво гашт аз он оташи тира дуд. Чу таррӣ зи гармиш лахте биронд, гарон гашту дар зери оташ бимонд. Зи сардиву хушкӣ замин баҳра дошт, ба сардиш таррӣ ҳаво баргумошт. Пас аз сардиву таррии ҳардувон, кушод обу гирди замин шуд равон. Чу баста шуданд ин гӯҳар ҳар чаҳор, бимонданд аз ин чархҳо дар ҳисор. Сиришти ҷаҳон пок аз омехтан, Даромад ба ҳар пайкар ангехтан. Аз ин гавҳарон ҳеҷ коре ба ҷой наёяд зибун то нахоҳад Худой. Каз он гавҳар ин дигар огоҳ нест, ба рози Худовандашон роҳ нест. Ҷаҳондор кин чор пайваста кард, ҳам аз зӯрашон бо замин баста кард. Ки то он равонҳо ки афкандаанд, дар ин чор гавҳар парокандаанд. Ҳама бар заминшон бувад парвариш, барӯ дораду зон диҳадшон хвариш. Барадшон ба ҳар колбад кажу рост, барорад чунон каш бувад кому хост. Аз он пас ба пайғамбарон огаҳӣ, диҳадшон зи роҳи бадиву беҳӣ. Пас он ҷон ки зи равшанӣ ёфт роҳ, ба зедар шавад гашта пок аз гуноҳ. Чу аз хок яздонш гӯяд ки хез, ба дасташ диҳад номаи растахез. Ба зудӣ шумораш гузорад тамом, биҳишташ диҳад ҷои орому ком. Магар тираҷоне бувад зишт кеш, ҳамон рӯз чун хонад эзич пеш. Сиёҳрӯй хезад зи шарми гуноҳ, сӯи чиниюд пул набошад роҳ. Ба боди фараҳ ҷовидон карда банд, дар оташ ба дӯзах бимонад нажанг. Хунук он ки ҷонш аз гунаҳ ҳаст пок, бимонад биҳиштӣ чу хезад зи хок. Зи ман ҳарчи пурсидӣ аз каму беш, бигуфтам туро чун шунидам зи пеш. Ҳам аз файласуфони румӣ дуруст, шунидам ки гетӣ ҳаво буд нахуст. Фаровон касон он ки донишваранд, беҳин табъи гетӣ ҳаворо гаранд. Ҳаво ҳаст армида бод аз ниҳод, чу ҷунбад ҳаво ном гардадш бок. Ҳар он ҷонвар каш дам аст аз ҳавост, ба дам ҷону тан зиндаву бонавост. Ҳама тухм дар киштаҳо гунагун, ки норост афтад бувад сарнагун. Ҳаво дар ҳама зӯру соз оварад, сари ҳар нигун зи фароз оварад. Агар чандашон зоб хезад ба сеҷ, ҳаво чун набошад нарӯянд ҳеҷ. Зи гардун гурӯҳе намоянд роҳ, ки ӯро набошад бадон ҷойгоҳ. Нагӯяд варо ҷой донишпараст, ки бар ҷои он аст гӯяд чу ҳаст. Фарозаш ҳавоест равшан дигар, сабук сахту аз ҳар ҳаво поктар. Забарш ар на чизе дигарсон будӣ, ситода будӣ вай нагардон будӣ. Ҳам аз бод гардон шудаст ин чунин, ҳам аз боди шаст истода замин. Фалак воташу ахтари тобнок, ҳама дар ҳавоянд истода пок. Бадон сон ки оҳангарӣ корсоз, фарозад дамаш назди оташ фароз. Дамодам чу боди дам афтад ба ҳам, шавад оташ аз боди печон ба дам. Зи гетӣ ҳаво буд нахустин падид, Худой андару ҷунбише офарид. Чу ҷунбид сахт он ҳавои шигифт, бибуд боду зон бод оташ гирифт. Мар он бодро оташ афзурда кард, аз ӯ об биншонду густарда кард. Чун амдор ҷома ки бидҳаш тоб, биафшорияш зӯ биполояд об. Кафу тирагӣ ҳар чизон об хост, замин гашт инак ки дар зери мост. Пас аз тафи он оташу акси об, баромад бухору зинав дод тоб. Худой аз бухораш сипер офарид, зи аксаш ситора падид оварид. Аз ин пас ҳар он чаз каму бад фузун, бибуд яксар аз пеш гуфтам ки чун. Шунавандаҳои гиромӣ, шумо хониши бадеиро аз рӯи достонҳои гаршоспномаи Асадии Тӯсӣ дар қироати ҳунарпеша Шоҳмурод Аюбов аз радиои Фарҳанг шунидед. Коргардон Ҷавлон Қобилзода, муҳаррир Лутфуллои Азиз, мушовир Обид Саидзода. Поёни гуфтори ҳаштум.